ва и калки боша да и зимистони хунук. Абдушукурҷон, ва ту да и зимистони хунук бешабка и сари калат саб сурх шуда ку хунук назана табо. Ака абло биомони ака дорем гуфта мегардем худут рангу баранг шабкаҳоро бимону неса ягон шабка модам охи. Охи сабқатшам ҳар сол як шабкат метиҳем. Куҷо мекунӣ ӯ шабкаота? Охи чикор кунам ам ҷуром я тата ҳамаша гирифтам бурдан бо бешабка монда. Хай шабкаҳои сабр дору. Кадом ранг шаб тиёда? Ака ҷон тагад я сери шабти ранги куркан як шабти. Ина ма сер. Ана. Дашмо ҷонум ака аблоҷон. Ира бие. Ва гап нест и бо шарфам доштай ку? Шарфам дора, саломат боши. Ина сабр. Чхер чи? Гӯш кун Абдушукурҷон. Ира дига ҳеҷ кеда нате. Агар ҷуръот пурсидан ку гӯшона ки дар Telegram, WhatsApp имоҳои мо нависан худ рой мекунем. Шит. Ира ҳеҷ кештада метиём. Агар лозим шошид ку мегӯшам дар рақамҳои Telegram, WhatsApp имо доран менависам. Ака ҷон тагардем. Ака худ роишон ку. Тамом. Майли. Раҳмат ака. ҳиҷоматворҳои гиёҳӣ ва табобати гаймарӣ дар ширкати зиёрат шом. табиат табобат аст. марҳамат намоед.